салом алейкум ҳамҷиёрони азиз. имрӯз 7 июни соли 2022 мебошад ва ман қарор дорам дар деҳаи Қуштепаи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар заминҳои кирмпарварӣ ва истеҳсоли биогумуси бародарамон Алишерҷон, салом алейкум. Алишерҷон, шумо дар тамос будед, гуфтед ки як иқдом гирифтед ки ҳамҷа як барои арзон кардани кирм як конкурс эълон кунед, ранги лотарея. Пеш аз он ки мо конкурсро эълон кунем, як чор сухан дар бораи кирму кирмпарварӣ мехостем аз шумо пурсем. Шумо кай ба ҳамин кирмпарварӣ машғул шудед? 1.5 сол пеш. Пеш аз ин чӣ кор мекардед? Расида будед? ҳозир дигар намераведме? Чӣ ба? баландтар гап занед. Зиндаги аз ҳамҷо рафтааст, оилавии бизнес нақш шудааст. Кирмпарварӣ. Кирмро шумо аз куҷо овардаги будед? Аз Ӯзбекистон чанд қа овардед? 2 квадрат. 4 банан коробкада будам. 4 банан коробка ба овардед ва ҳозир чанд қадар шудагӣ? Ҳозир 2 квадрат гирифтаги будем. ҳозир 1000 квадрат шуда. 1000 квадрат шуд. Дар ин байн бо фурӯхтед? Чанд квадрат тахминан фурӯхтед? 200 фурӯхтем. 200 квадрат фурӯхтед. Биогумусам фурӯхтед? Биогумусам фурӯхтем. 4 том. барои чӣ шумо мақсад кардед ки конкурс кунед ҳамин барои фурӯши биогумус? баланд гап занед. Одамо камтар интизория кунад. нақш реста, ҳамин 10 квадрат бигирад, ҳамин пешдар, ҳамин бизнеса пеш рафтан. одамо интерес пайдо кунанд, вай кунанд, таваҷҷӯҳ пайдо кунанду бизнес кунанду соҳибкорӣ кунанду дар Тоҷикистон биогумус бисёр шавад, ба ҷои заҳрхимикат биогумусро истифода барем. акнун шумо гӯед ки шумо чӣ мақсад доред? конкурсатон чӣ хеле эълон карданияд? баланд гап занед. конкурси мо ҳамин 30 нафар 10 квадрати мегирад, 3000 сомонӣ. 30 нафар ҷамъ мешавад, баъд як ранги ягон латон мекунем. Я мошин мемондагимо, дево матис мондагимо 50000 хоят мошиниша метим, мошина хоят пулиша метим. яъне ки ман такрор кунам ки шумо 30 нафари аввал одамоне ки аз шумо кирм мехаранд дар 3000 сомонӣ 10 квадрати ҳар якташ гуфтед. баъд ҳамин 30,000ро 30 одамро шумо лотарея мекунед. ман пешниҳод мекунам ки ҳамин лотареяро ман гузаронам. барое ки ман одамо бовар кунем ки ҳамин лотареяро ман гузаронам. ман ба ё пул ё калид не, дар ҳамун соҳиби ҳамун буридагӣ дар пеши ман мегирад, наворо мегирем, дар пеши шумо мегирад. худо хоҳад кани бинем. мақсади асосии Алишер аз таваҷҷӯҳ намудани ҷавонони Тоҷикистон ба истеҳсоли биогумус ва онҳоро ба ҳамин роҳ ҷалб намудан аст. ва ман ҳозир аввал як маротиба кирмро ба навор мегирам, боз гапамонро давом метиҳем. кани биед ҳам кирмро нишон диҳед, чанд қадар кирм аст ҳаминҷа. Мана ҳаминҷа ба канед, кани ҳаминҷаша канед. як дастатон қати канед кирмро бинем чӣ қадар кирм аст. ин биогумус тайёр шудааст ку? биогумус айра бинед. ин биогумус сипсиё тайёр шуда. кани кирмашро нишон диҳед. кирмаш плотностяш бисёр будааст, бисёр тухмашам ҳаст, тухмашам будааст. инро баъд шумо ба ҳамон одамое ки кирм мехаранд шумо ёд метиҳед? ҳамашро кирмпарвариро ёд метиҳанд. дониста монед ки инро хӯрокаш порӯи гов аст. ношушта метиҳед поруро. дигар роҳи осонаш будааст, роҳи осонашро ба шумо нишон метиҳад. бинед, мана инҷа 1 пал будааст, 2 пал будааст, 3 пал, 4, 5 1000 квадрат шудааст. ин дарахтҳо чӣ аст? павлония будааст. павлония ман омадагӣ буданд, як 10 сантиметр буд дар рӯи замин. ина бинед чӣ калон шудааст. биогумус бисёр нашнамои хуб метиҳад. мана ҳамдиёрони азиз, ҳозир эълон мекунем ки касе рақамҳои телефони Алишерро дар болои эълон мемонам ман ва метавонед омада дар 3000 сомонӣ 10 квадрат харед ва шумо бо ин 10 квадратон чӣ хеле ки Алишер ба ман нақл кард, дар 4 моҳ метавонед 100 квадрат кунед. ҳамин хеле чанд квадрат мешавад дар 4 моҳ?
300 квадрат метр. 300 квадрат метр шуд. Шумо ҳам кир мепа. 200 ҳам хали мешавад. Шумо дар 300 квадрат дар 4 моҳ када метавонед. ҳам биогум 5 тонн биогумус ҳам мегирад. 5 тонн биогумус мегиред ва заминои шумо беҳтарин замин мешавад. Инро ман дидам дар таҷриба аз болои гандуми нав коридагӣ чошидан. Гандум ба монанди селитр хурдагӣ сабз шуда буромада нағз шуд. Одамо бисёр харидан. Мана ҳамин бача аз ҳамин ҷо биогумусаш ба савдо рафта истодааст. 3 сомонӣ фурӯхта истода. 3 сомонӣ фурӯхта истодем. успед накарда истем. Ин мақсад фақат танҳо ва танҳо барои таваҷҷӯҳ овардани ҷавонон ба ҳамин биогумуса истеҳсол намудам. Бинед ки ман ҳозир ҳисоб кардам дар 90 000 сомонӣ агар биогумус фурӯшад 50 000-ашро баргардонда тият ба он одам ҷои дуюм сеюмашро бо ҳам ягон чиз метиям мегӯд ҷои якум дуюм сеюмро мегӯяд сеята ҷоиза мешад дуюм сеюмашро нагуфтааст хай ба дополнительно мегуфтагист 50 000 ки минус кунем мо 40 000 мемондааст яъне ки кирми ки ин бача мефурӯшад 140 сомонӣ меғалтад метри квадратияш ки ин бениҳоят арзон аст арзон фурӯхта истодааст. Ин фақат раҳмат мегем ҳамин бачаҳо ки ҳамин конкурсро ташкил кардаасту барои ҷалб намудани ҷавонону дигар одамон ки дар Тоҷикистон зиндагонӣ мекунад биогумусро истеҳсол кунем. амҷам як бор канед биогумус истеҳсол кунем амҷам канед биогумусро истеҳсол кунем селитру мачавину дигар чизро истифода намебарем ва ана кани ҳа ана кирм инҷа камтар будааст. биогумус тайёр шуда ин биогумус тайёр шуда кирмоша вақте гирифтем кирмоша гирифтед вай палатон не чуқуришба будааст. кане гуҷо як бор дига нишон дед ки серкирм бошад. албатта шумо ҷои дида ҷои камкирмашро намегиред ҷои серкирмашро мегиред. ин биогумус будааст аллакай кирмашро гирифтагӣ будиян. ҳозир харидорҳо метавонед аз ҷои серкирм кофта ана инҷа ҷои серкирм будааст. ана бале раҳмат шумо ба анам хеле ҳамдиёрони азиз ин каду худаш буромадагӣ бинед об наметиян худаш буромадагӣ вали натиҷаашро мебинем чӣ хел мешавад. анам хел ҳамдиёрони азиз рақами телефонашро мемонам алишерро иштирок кунед. ин албатта қимор нест. шумо дар инҷа набурида бой дода истодаед. ин қимор нест. албатта шумо фақат барои пешравии кор ҳамин корро ҳамин лотереяро ташкил кардед. раҳмат ба шумо. 2000 3000 4000 қати бизнес карданда осон аст. ҳамин 2 4 000 қати бизнес кардан осон. моашда агар хушу кор кунад ҳамин $1000 мешавад. $1000 моаш агар хушу кор кунеду халқи тоҷикро бисёртар мо барои истифодаи биогумус ҷалб кунем бизнесатон нағз мешавад. ба худо манам боварӣ кардам. 4 моҳ тоқат мекунад баъд меравад. 4 моҳ тоқат баъд пеш меравад. шумо ёд метиҳед албатта. группа мо ҳаст ҳама да гӯш карда мемонам. ҳама савол шуд. бинандагони азиз ман агар ки ин қимор мешуд албатта ман инро дар гурӯҳ чоп намекардам. ман ки натиҷа ва ояндаи парвариши биогумусро худам ки медонам бурдам дар хона кирм парварида истодам дар биогумус парвариши ҳар намуд гулҳоро мондагиам бениҳоят нағз ҳастанд. бениҳоят ягон дору намехаред шумо аз ҳавли худатон биогумус мебурояд. барои ҳамин ман дар гурӯҳи худам ин саҳифа ин иқдомро чоп мекунам ва агар ки дастгирӣ кунед бисёр кори нағз мешуд. ягон гуфтаниам доред? дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ин лотереяро ман худам зери назорат мегирам ки 30 нафар одамон ки харидан албатта дар фейсбук номашонро ба ман хабар диҳанд нависан ки ман зери назорат гираму лотереяро худам омада назорат карда мегузаронем. дар гурӯҳ бо иштирокчии ҳамун 30 нафар ҷамъ мешаванд дар ҳамин ҷа лотерея мекунем ки дар ҳузури ҳамин 30 нафар шаффоф гузараду худашон боварӣ кунанд ки ҳамин шаффоф гузашту аз тақдирашон бинанд. бо 10 квадрат кир мегирад. албатта 3000 сомонӣ дода 10 квадрат мегирад. 20 коробка банан. ҳамдиёрони азиз вақте ки хариданӣ омадед коробкаҳои бананатонро биёред ё ки линчаро биёред 20 линча ҳам мешавад.
намихел дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. боз аз ин шавқовар наворҳоро ман гирифта ба шумо пешниҳод мекунам. раҳмат ва диққаттон.